сезон буд шид, неки я хел хонох гарени хинакай. Инеми радиатор бу масла мешака. Барои чику кандарку бародаро. Махсус сальник дора. Сальника дайҷа мемонем. Ҳатман атмотка мекунем ҳамигира лента, фул лента ку сантехники. Се бор ипаратомети, се бор дига тарафи ки сах мешава ҳами. Ҳатман ҳами кора бикунӣ. Баъд релетона алиш кунен. Релет дер мекиша, айҷа масла мечака бародаро. Баъд як чиз дига. Видеои инами бародара тамошо мекунем, мемонамаш. Бародаро, и беҳтарин устоҳай натиҷанои патолог мезана. Ҳатман бародаро дуруен заказ кунен, хонаое ҳастае ки ов мечака, метоне ки аяму патологотон безеб ки мешава, ай ҳами одам ҳами чизои ҳами натиҷанои патолог истифода баре бародаро нархи арзонай, чиста моли Россияй, качествои хуб хатияй. Ҳатман бародаро бетараф намонед. Занг занен, мебиёяд чоқу чен мекуна, ай 70 сомон сар мешава. Ширкатҳое ҳастанд ки нархи қимат қатӣ мега, бародаро и вариант беҳтарин вариант. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст, ҳатман занг зане. Бетараф намонед. Саломат бошед. Канали мо 550 ҳунар. натиҷанои патологи замонавӣ аз ширкати патологи ту пешкаши шумо менамоем дӯстон. Патологҳои матовӣ, глянцевӣ бо нақшу нигори тоҷикӣ, аврупоӣ, расмҳои 3D ва дигар намудҳо омода мекунем. Бародарон, нархи натиҷанои патолог аз 70 сомонӣ сар мешавад. Ҳамаи маҳсулотҳои мо аз Русия меоянд. Барои ҳамин 10 сол кафолат медиҳем. Мо цехи худро дорем, палатноро худамон тайёр мекунем. ва аз ҳамин сабаб нархҳои мо хело ҳам арзон аст. Дизайнерҳои мо таъмири хонаи шуморо байнобат гирифта, патологҳои махсус пешниҳоди шумо мекунад. омадан, чен кардан ва консултатсия барои дизайн тамоман ройгон аст. Барои маълумоти бештар ба мо муроҷиат кунед.